салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел як пироги бо мазза ва зеборо тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин пирог ба мо лозим аст 2 дона тухм, 1 пиёла шакар, 1 пиёла равған, 1 коса шир ва 200 грамм орд. Дар аввал мо 2 тухмро гирифта бо 1 пиёла шакар ҳамин хел якҷоя мекунем то об шудани шакар. Пас он равғанро меандозем, омехта мекунем. ҳастед моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. Касе ки тоза ба канали мо пайваст шудааст, хушомад аст. ҳамин хело мулоим аст. ба ҳама иштиёи том. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед дӯстони азиз. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва лайкро фаромӯш насозед.